ассалому алайкум дӯстони азиз ва балечкои канали Савдо ТВ. Бардор азиз, ҳамирӯза видеонавор бо диққат гӯш кунед. Мада чӣ рӯи кам ва шумо чиро реклама мекунам. ирӯза видеонавор дорем Nissan Maxima дорем, Chevrolet Cruze дорем, Toyota ҳастай Avensis, хоб Mercedes-Benz A-Class ҳастай, VAZ 21099 ҳастай, Opel Hatchback ҳастай, Daewoo Nexia ҳастай. хулас мошино зури бадан асраҷи арзонакам навор кардем баҳри шумо ва притсепи фурӯши арзон роӣ кардан ба худи шумо навориш мекунем. агар дар шумо заминҳо, хонаҳо, мошино, квартираҳо, техникаҳо боша, агар ба шарте ки хоҳед дар канали мо фурӯша реклама гузорен, имо WhatsApp дар рӯи канали шумо суратоша ҳамроҳи маълумотош, видеош чотка карое ки мо реклама гизалаш мекунем, фурӯша мегузорем. навора бо диққат маълумотро гӯш кунед. кадом мошина маъқулат бигирен ша лайкҳоро бизанед, дар канал ҳози подписатсия кунед, зангулаша вусса кунед, навора сар мекунем, эълона шумо тамошо кунем. бачаҳо мегзарем ба якум притсепи фурӯшӣ. притсепи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Кушонён дӯстон азиз 15000 сомон арзон намешавад дига. ягон дирам арзон намекунанд. ҳамин қадр нархша муайян кардан, яъне ки срочно бародарда сум дар кор арзон савдо кардасташа. растамошка кардагай як осаҳай 2 баллони нав запаска дорам. хоб дарозиш 2.8, баландиш 1.4, барш 1.4, 1 тонна бора озод мебарам. болош маҳкам, дудараҳай. хулас ки утеплит кардагӣ нав савдо мешавад бо нархи 15000 сомонӣ, арзон намешавад. маълумоти пурраша бачаҳои азиз, ҳамин рақамҳои WhatsApp занг бизанед, бигирен срочно. касе мегира бурд мекунам. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай дар кузови хетчбек. бачаҳои азиз, бо диққат навора гӯш кунед, маълумотро гӯш кунед. 96 сол дар шаҳри Кӯлоб, хетчбеки тоза дар шаҳри Кӯлоб 36000 сомонӣ бо муомила дорам. бензин, газ, краска тоза, мотор 1.6, состояние чотка, коробкаш механика, баллонои зур, мотор, коробка ходовой соз, краска тоза, ҳолати хуби техникида қарор дорад. дар ҳолати хубай боз муомила дорад. то ҷое ки маълумот мода расид, состояние мошин соз, ҳолати хуб хулас. баллоно зур, дискачаи фасон, задагӣ, пусидагӣ, варид ихелеша қайд накардан мақсад дӯстон надорам. 36000 сомонӣ бо муомила ҳам мекунажам. агар хоҳем ки ҳамин мошино савдо шава, ба хотири пешрафти канали мо я лайки бепла бизанем бачаҳо, поддержка кунед. медонам тамошо дорем, хушбаҳолтон лайк бизанем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. рости ҳамин голосаҳоро мондем, мақсад ки вариантҳои мошиноро мондем. опело фақат голоси бисёр гирифт дар сообществои каналмо. Opel Astra навбатӣ соли 1996 дар шаҳри Кӯлобаишам 37000 сомонӣ, бензин, газ, мотор 1.6 механика. мошин тоза ҳакаи як даст. биё ай пеш бин мега бо савдо мекунам. фавран фурӯхта мешавад. срочно сум дар кор. аз ҷиҳати техникӣ мошинча фақат ходовой кардан дар кор тамом. хулас ҳамин қадр маълумот дӯстон. савдо мешавад бо нархи 37 бо муомила дорам. мақсади гап, мо дар инҷа дар сообществои каналмо овоз мемонем ки кадом мошиноро зиёдтар навор кунем ва комментарро нигоҳ мекунем. кадом мошино яъне ки овоз зиёд гирифт ё ки навишта шуд, ҳамон мошино мо зиёдтар навор мекунем. яъне ки опело бисёр буд, ба ҳамин хотир мо 4-5 опел навор кардем ирӯзада. мегзарем ба чорум астраҷи фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай ки соли 99 сол астраҷи караван. бо диққат гӯш кунед. дар шаҳри Кӯлобаишам 50000 сомонӣ бо савдо мекунашад. краска тоза, кузов универсал, бензин плюс газ бахшиш, мотор 1.6 механика. мошин дар ҳолати хуб нахаду қарор дорад. савдо дар назди мошин бошад дар шаҳри Душанбе. хулас ки муомила мекунашад. нашоти варианти алиши ҳеҷ чиз нагуфтан, худотон бо як рақамошро мондем. 915
занговат карда чахчах кунед. Может быть варианти алиши ҳам дура. агар навбаро маъқул боша, агар дар комментария ҳозир нависем ки Саудо ТВ ба пеш. хай лайк монен зур мешава. ҳамин сабаби як лайки шумо иншоалло может быть ҳамин хона ҳамин мошино савдо шава. хулас дастгирии шумо, пешравии мо, пешравии канали мо мешава беҳтарин иншоалло. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки состоянии бениҳоят соз. солаш 96 сол, тоза-ҳак. дар шаҳри Душанбе 16000 сомонӣ мегам бо муомила мешавам. бензин, газ, мотори 1.6 механика. мошин меган нахаду, ходовой нав, 4 баллонаш 90%. дискачаи фасон, аккумулятораш нав. мотор дуд намекуна, масла намехӯра, чашка варид надора, полни губкават кардагӣ. ай худотон дидестен ҳола аҳволи мошина. масъалаи дили ҷигарша ҳечи нагуфтам бачаҳо. хулас состоянии мошин соз. муомила мешава бо ҳузирашда 16000 сомонӣ. мошин дар шаҳри Душанбе, хулас дар шаҳр гаштестай, нахаду. аккумуляторшам навай, краскашам тоза. муомила кунем бародарази худотон бо занговат кард чахчах кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. 21099 2000 солаш, 13000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. краскаш тоза. бензини холӣ, газ, дизел нагуфтан, яъне ки надора. моториш 1.6 коробкаш механика, савдо мешавад бо нархи 13 та. ходовой туб, моториш звер, срочна, сумдаркор 13 та бо савдо мекунем. касоне ки дар канали мо хонаҳотона мошинотон реклама мекунен ва баъдан клиентое ки шуморо занг мезананд, нафарое ки харидор ҳастанд, мардами харидор хоҳишай ҳаматон нафарое ки мошин доранд ба ҳамаятшон накунен. мисоли оддӣ, якчанд нафар моро занг зад ки ака мо реклама кардем дар канали шумо. мақсад ки одамое ҳастанд ки мегӯянд мошинта мегирам, пага рӯзи дига мерам хабар мегирам. ба ҳамаятшон накунем бачаҳо. конкретни харидорӣ парту залокта акатара ҷад кунад. ба умеди шумо шуда ака савдо намекунад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Avensis ҳастае ки солаш 2006 сол. Toyota харом бисёрай. дар шаҳри Хуҷанд 65000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунад. дизелае, моториш ди механика. маълумотро бо диққат гӯш кунед. мошин дар ҳолати аҷоибот қарор дорад. камтар ба фикр мега кориш ҳастай. сурат ба ҳаст, ҷои камбудиш. мана дидестам бачаҳо. мошин бисёр камсарф мега. даруни шаҳр 6 литр, трассада 4,8 литр. мақсад ҳамин қадр расход дора. кашиши самолёта мега. қариб 1 тонна бора дар кузовиш мебарад. бачаҳои азиз, касоне ки Avensis хар ҳастанд, ҳамин рақамоша мондем. дар экрани шумо 927 та занг зада чахчах кунед, яъне ки бо видеошай маълумотои пурраша бигирен. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Nissan Sunny ҳастае ки солаш 2007 сол. дар шаҳри Душанбе 44000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунад. дискачу фасон, краска тоза, номеро транзит, бензин плюс газ, савдо дар назди мошин. мошин дар шаҳри Душанбе. мотор 1.6 автоматика, газ плюс бензин дӯстон. муомила дорад. срочна фурӯшӣ. кондитсионер ях дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нахаду. состоянии чотка. мошинча тоза. ҳуҷҷат дорад. 5 моҳа айни ҳол ҳуҷҷат дорад. алишта мешавад. толка ба сум 44000 камтар муомила дорад. неки алиши вариантора мақсад гуфтан ки намешавад. беҳуда пешниҳод накунед дӯстон. хулас нашоти ҳар як мошино худотон бу номерошонда занговат кард чахчах куненда мошиноро рафта мақсад бихарем бачаҳои азиз. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz A
класс ҳастай ки солиш 1999 ана ҳамин морда бачаҳо нигоҳ кунед накунед. дар шаҳри хуҷанд 23000 сомонӣ бензини холӣ мотори 1.6 автомат. мошин аз учёт снимат кардагӣ транзита мега. мошин 2 сол истодагӣ хов техпаспорт надора. хоб муомила дора иҷара фагаки техосмотр надора техпаспорти холӣ ҳастай тамом. коробка вайрон буд нав кадем мега. мошин аз 60 боло намерава. хулас ки ҳамиқа маълумот дӯстон аз 60 боло мошин ҳаракат намекардай. техпаспорти холӣ дора техосмотр надоштааст. муомила дора бо камтар 23000 сомонӣ бо савдо дора. рақамоша мондем 927 зангават ка чахчах кинем мошин мақбул боша. мегзарем ба даҳам мошини фурӯшӣ. Chevrolet Cruze ҳастай ки солиш 2010 сол бардор азиз. дар шаҳри душанбе 48000 сомонӣ бо савдо дора. Chevrolet Cruze бензини холӣ мотори 1.8 механика. рақамош барои тамос ами охираш 1414 зангза маслиҳат кинед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка вагон задагӣ мега. ягон камбуд надорад. срочно пул дар кор аст. срочно савдо мешавад. 48 бо муомила дорад. савдо дар назди мошин дар шаҳри душанбе 2010 сол Cruze бардор азиз. худотон буд зангават кард чахчах киненда. ҳамин навбурои моро то охира каси тамошо карда боша агар дар комментария 5 плюсара бизана. мо иншоалло мефаҳмем ки ҳастанд нафаре ки моро то охир тамошо кард нагзаронда каси тамошо карда боша агар нависа 5 плюса. иҷа навбор тамом мешавад бачаҳо. ҳамиқа мошиное ки мақсад қабул кардем пешниҳоди шумо гардондем. навборои пагара божа кинен. номеро барои реклама кардан. замин хона мошин квартира. агар хоҳем дар канали ма фурӯшда рекламада гузорен ҳамин рақамҳои ватсап имо дорем. ҳамин 931 суратоша видеоҳоша маълумотоша тоза кароӣ кинен. мо навбори баъдинада рекламаи гарониш мекунем мардумда нишон метем. албатта ки касоне ки мошинхар ҳастанд тамошо мекунанд худо хоҳад тақдир да боша савдош мекунем бачаҳо. хай худотон эҳтиёт кинед. навбаро дарчи жах кинед азиз.